Салом алейкум, ма Парвиз бо якбор салом омада. Як бародармон омада Тоҷикистон турист катиш гаштем. Умед салом омада. Салом ба ҳамаи тоҷикон. Шукр. Як Парвиз. Амирус 102 этаж ба омадем. Як совет барои бачаҳое ки грин карта бурдагиян ба наздикӣ мебиёянд Америка. Як совет достумшона, яке аз советҳо ҳамин кора кунем, бурд мекунем. Мақсад барои кушодани кредит карта. Бисёриҳо мебиёянд, ҳамин ҳаракат мекунанд ки як сразу кредит гиранд, кредит кунанд, мақсад зиндагишона пеш баранд. Ин хатогия накунед, барое ки шумо да як бора банк адабрияд намекунад кредитотона. Ҳамин ҳисоб ин фақат туристҳои метавонанд кредит кушоданд Америкада, лекин пули худо намемонад барои одамое ки оянда мехоҳанд дар Америка монанд, барои история кардан, история банкшона кардан. Мақсад ҳамин кора кардан бисёр фоида мебинем. Барои банкҳои Америка, масалан Bank of America аст, Chase аст, банкҳо як намуд кредит доранд, secured credit card мегӯянд. То есть пули худона худон мемонад и ҳамун пули худона худон оборот метиҳанд. Банк шумо просто мебинад ки ҳамин кредитоспособности шумо чӣ хеле. Шумо метавонед пули банка пага, пули банка гирен, истифода барен, пушатен. Ё ин ки не. Авайда вақте ки омаде, аввал грин карта я мегирен, баъд social security тона мегирен, амо иннн меганда мода. Авая ки гирифте, баъд уже шумо метавонед раве банк ё ки мада кредит карта кушоен. Не ки пули худум категоен. То есть тен 300 сум метонен, $300 тен метонен, $1500 тен. Аку ҳар одама ҳар хел шароит шуда. Лекин баъзе одама метонан $300 дам кушан, минимални $300 банк мере меге $300 ман монен, манда кредит карта кушоед. Ва шумо да кредит карта мекушоянд, уже шумо кредитни историятон мера. То есть пули худона худон топ оборот метиҳанд. Баъде ки шумо оборот додем, течени 6 моҳ, ҳамин дар давоми 6 моҳ шумо да пула возврат мекунанд, пули мондагитона дастшоятон, ин шумо да лимит мекушояд банк. Мумкин 1000, мумкин 2000. Ҳамон ҳисоб якум кори кардагитон, грин картатона гире, сошалтона гире, банк равен, сошалтона тие и даста $300 тие, гӯё ман да кредит карта кушам. Ва ё ҳақ надорам шумо да отказ кардан. Картатона мекушояд, дар давоми ҳамин 7 рӯз то 14 рӯза карта хона мебиёяд. Карта ки хона омад, уже баъзур истифода мебаред. Ай 40% зиёд желательно истифода набарен. Агар истифодаам барен, то муайян миқдора баъд маҳкам кунед, барое ки айва ҳисоб шумо читон вайрон меша. Кредит история меган, история кредитон вайрон меша. И оянда да чита зурае ки баъди 6 моҳ уже шумо баъзур метавонед то 2 то 3000 гирем. Америкада и кредитни история номер 1 айда. Бе кредитни история шумо оянда хона харидан даям проблема меша. Мушкилӣ мебирояда пешатон да. Мошинам гирен арендада, кредит историятон нигоҳ мекунад. Любой ҷо равен, ҳама чиз фақат нигоҳ, даже писарчаотона, бачаотона мактаб мемонен. Ҳамуҷадам даже бисёр вақт мепурсанд историяш чӣ хеле, мақсад оянда метавонад пули оё амино как бы платежеспособный ё не. Авайда ҳаето наброя ҳамин кора ҳатман куне, ин шумо да фоида мебарад. Ва саломат бошед. Пуштумда ина Brooklyn Bridge. Бай бай. Вот тут все туристы, бай бай.